Ассалому алайкум бодарҷону, салом ҳама палпишкои Автолайф. Дар видео беҳтарин мошино аз мошинбозори Душанбе барои шуморо омода шудагиай. Максиман лайкуқа дастгирӣ мекунем. Лайкура бизанед. Касое ки бори аввал дар канали мо ҳастанд, ҳатман обуна шавед ва оиди нархи навод дар Тоҷикистон ҳама рӯза шумо бохабар мешавед. ва иҷа дидестен инҷо магазини Автолайф зиёдаи 200 намуд ассортименти чихол барои тамоми маркаи мошиноро овардагиам. Ебача шога ҳамаи ами барои шумо ай палатка, полик, чехол ай сатсм сар меша то 1200-1300 сомон чихола ҳастай. Вобаста ба ҳамаи намуди одамаш чихола дорем. Биёд ба Автолайф, пулод намешава ҳайф, мошина фасон бика, душман бина кна кайф. Автолайф да прокат, бача бика ҳаракат, уха бензинам намерава, тмиои баракат. Ана иншалло ки мо дар хизмати шумо ҳастем. биёин ҳамаи намуди ҳами чихоло барои шумо ай бародарҷоно. худованд меҳрабон ҳаматан нигаҳбон боша. мегзарем ба тамошои видео. Toyota Camry бародарҷоно, Camry D тамошо кунед, 2010 сол. Объёми 2.5 қати мошинчара хитон тамошо кунед, свеча чихела бекам будия. Касои да маъқул мешаванд, номерои акара мемонам, занг бизанед, қайтон муомила мекунад. 130,000 нархша мегӯяд. Боз як салонша мегирам. ина ҳолати салонша тамошо кунед, дарои электран, обогрев дора, коробкаш автомат, монитори Android задагиай. ина ҳола кондиционер ҳама навортош кор мекунад. сиденёш ягон ҷош задаги дридагӣ ягон чӣ надорам, мошинча ҳолаташ хубай. ина нигоҳ кунед. яҷада винкод шад. боз ягай қафоа мегирамаш. я тамошо кунед ҳолатча бародарҷонои ман чӣ хела. номерои акара мемонам, занг бизанем, касои даки маъқул мешава. қайтон бо чахчах мекунам, мақсад муомила мекунам. ҳолаташ беҳтарина. боз ягай парам мегирамаш. тамошо кунем чӣ хела меша. боз номерои акара ман мемонам, 4 тавалоншам навай. мошин бекамудиай. номерои ака 909 11 11 59. Hyundai Avante бародарҷонои ман 2015 сол вагони ин нав даромадия. объём 1.6 мошинча бекамудия 115,000 нархша мегака. бо хай муомила дора. номерои акара мемонам, занг бизанед, қайтон муомила мекунад. якнен 4 тавалоншам навай. бози ман майҷоша мегирам. касои даки маъқул мешава, занг бизанем, бо қайтон муомила мекунад. ҳолати салонша мегирам. ози ина якне ки 4 дар электро, якне автомат, мултирул, старт-стоп, родной монитор дора, кондиционер, печка, ҳамаи наворотош кор мекунад. фақат мегирӣ ҳамин мошинчара ҳай мекунӣ, мегарди. ина ҳолаташ. ози ягай қафо мегирамаш. ина як якне бародарҷоно чӣ хеле састем. тамошо кунем бародарон. салон кожа. яса 15 мега. номерои акара мемонам, занг бизанед, қайтон муомила мекунад. ҳолаташ беҳтарина. 4 194 93. номерои акара.
Mercedes E-Class бародарҷоно 2007 сол объёми 7,5 қати тамошо кунед состоянии беҳтаринаш. Касои да маъқул мешаванд номерои якара мемонам занг бизанем бо барои шуморо пурра маълумот метаҳам. Свеча хайхтон дистем. Оз ман ҳолати салона нишонтон метам. Тамошо кунед бародарҷоно. Ина даро электрон, сиденьё кожа, коробка автомат, кондиционер яхча, мошин 176 000 пробег дора, монитори родной худаш, потолок панорама. Якин сиденьё қафоша. Сиденьёш кожа. Касои да маъқул мешавад бародарҷонои ман. Номерои яка аст 4 таваллудшам навай. Ина ҳолати балонаш. Ози ягай қафоно мегирамаш. Ҳолаташ. Объёми 7,5 қати. Нарх чанд қака? 105 000 бо муомила дора. Номерои якара ман мемонам занг занен касои да маъқул мешавад бародарҷоно. Ози ина номерош. Номерош 30 11 02 48. Ҳай бухтон ҳолати мошинам дидем. Подписчикои Автолайф биқапем. хуб ина бародарҷоно Opel Ashka бисёри бародаро хоҳиш мекунанд тамошо кунед. 2010 сол объём 1,6 4 таваллун нав свеча хайхтон дидестен. Ози ман майҷоша камера мекунам. 8 моҳ ҳуҷҷат таъинровка дора. Инаи номераку падаркам бо. Ози ҳолати салонша мегирам тамошо кунед. Мақсад касои да маъқул мешаванд номерои якара мемонам занг занен яка бо барои шуморо маълумот метаҳам. 4 дар электрай коробкаш механика. Ина нига кунед. 312 000 пробег дора. Кондиционер ҳамаш кор мекуна. Мегири фақат ҳайш мекунӣ. Ина ози ягай қафо мегиримаш. Ина ҳолатш. Тамошо кунем бародарҷоно чӣ хеле мақсад состоянии мошинча. Касои да маъқул мешаванд номерои якара ман мемонам. Занг бизанем бо яка барои шуморо пурратар маълумот метаҳам. Мошин ягон камбудӣ надора, фақат мегирӣ ҳайш мекунӣ. Ягон дард надорам, яка худаш мегам. Ҳамаш қоидавия. Нархи чанд қабадака? 74 000 бо савдо мешавад. 74 000 сомон нархиш бо муомила дора. Номерои якара ман мемонам. Ҳам номерои 4 1 264. Оноз ягаи параша мегирам. Пурра бибинем бо. Ҳолатчо. Hyundai Sonata бародарҷоно пишаями якай 2014 сол объёми 2 қати фул чай. Тамошо кунем бародарҷоно подписчикои Автолайф ҳамаи ҳамин меҳнато барои шумо дастгириро фаромӯш накунед. 4 таваллуншам навай. Ози ман майҷоша мегирам. Вагон свеча хайхтон дистен сафед утилизатсия ҳуҷҷат ҳамаи чӣ дора. 4 таваллун нав. Ина нига ки ҳолати салонша даро электрон салон кожа ҳай. Ина нига кунед кондиционер ҳамаш ҳастай. Инаи коробка автомат старт стоп дора. Ина ҳолатча нига кунед. Автопарковка ҳамаш ҳаст. Ина ҳолати потолокшам бинем бародарҷоно. Сиденьё кожа ягон ҷош задагӣ диридагӣ ягон чӣ надора, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. ҳуҷҷатошам ҳамаш ҳаст. Бензини холӣ. Ина нига кунед ҳолатча. Ина нига кунед ҳолатча.
нархи чанд қака 138000 сомон. Номеро якарам ҳам мемонам, ай пеш занг бизанед. Қайтун муомила мекунад 4 та 0 194 93. хоҳишмандои санъата бародарҷоно, анави барои шумо. Мошинбозу